ҳамин шумо ҳамин қадар безор кардагин ки ҳамихи ютуб даромадӣ сразу сар месад. ҳамин фабелик ай чортараф мегӯям бисёриҳо. духтарои азиз, апа ва хоҳарони азиз, шумо фикр намекунед ки почему ҳозир охирон вақтҳо бисёр шудагӣ аз коргарои компанияи фабелик? барои чӣ охирон вақтҳо бисёриҳо ҳамин компанияи фабелик гуфта мегарданд? барои он ки духтарои компанияи фабелик имкониятҳои калон додагааст барои занҳо. ҳамин занҳое ки аллакай маошҳои хуб мегиранд, онҳо ҳаракат мекунанд ба дигарҳоё ҳам низ фаҳмонанд кора ё тиянд ки чтоб дигарҳоё ҳам маошҳои баланд гиранд. ҳозир мо занҳои хонашин аз хона набаромада маошҳои калон мегирем духтаро. ҳамчунин ҳар яке шумо ҳам метавонем ки ётем. ҳозир чӣ қадар занҳои хонашин ҳаёти худшонро дигаргун карда истоданд. ҳар 21 рӯз калон маош мегиранд. айнан худи ман аз 14 000 сомон зиёд маош мегирам ҳар 21 рӯз. метавонам ки ба шумо ҳам низ ётиям. соҳиби 3 фарзанд ҳастам духтаро, ягон чӣ фурӯхта намегардам. шумо ба ҳам низ ягон чӣ фурӯхта гаштан дар кор нест. маълумоти олӣ лозим нест. донистани забони русия ҳам дар кор нест духтаро. марҳамат, номери ватсапи ман ба нависод, ман ҳамаша мефаҳмонам.